Патрисия Флор, намояндаи вижаи Иттиҳодияи Аврупо барои Осиёи Марказӣ, аз Тоҷикистон даъват кард, ки тавсияҳои нозирони интихоботии Созмони амнияту ҳамкории Аврупоро иҷро кунанд. Дар сафари дурӯзаи худ ба Душанбе ӯ бо Сироҷиддин Аслов, вазири нави умури хориҷаи Тоҷикистон, ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ кард. Ду тараф дар бораи интихоботи гузаштаи раёсатҷумҳурӣ, эҳтироми ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, амният ва тақсими об дар Осиёи Марказӣ суҳбат карданд. Патрисия Флор гуфтааст, ки Иттиҳодияи Аврупо қасд дорад бар асоси барномаи нави ҳамкорӣ бо кишварҳои Осиёи Марказӣ то соли 2020 ба Тоҷикистон 250 миллион евро кӯмак кунад. Раҳматулло Зоиров, раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон, мегӯяд ҳанӯз ҳам намедонад, ки ба ҳам задани нишасти хабарии ӯ аз тарафи як гурӯҳи занон кори дасти кист. Аммо гуфту дар миёни ин занон кормандони ниҳодҳои давлатӣ буданд. گروه متشکل بودنشان پورا تصدیق شد. از جانب کی تشکیل کرده شد اینش والا تا اون درجه معلوم نیست. از بس که рӯзи сешанбе гурӯҳе аз занон ба таври ногаҳонӣ ба дафтари ҳизби социал-демократ ворид шуда ҷанҷол бардоштанд, ки Раҳматулло Зоиров мехоҳад дигар бора Тоҷикистонро ба ҷанги шаҳрвандӣ бикашад. Бобишо Шоев, номзади собиқ ба мақоми раёсатҷумҳурии Тоҷикистон, ба иллати бемории қалб дар зиндони ноҳияи Ваҳдат даргузаштааст. Бобишо Шоевро соли 2011 бо гуноҳи дуздии 1 миллион сомонӣ аз хазинаи ширкати нафту газ ва ангишт ба 18 соли зиндон маҳкум карданд. ӯ дар нахустини интихоботи раёсатҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 1991 ширкат варзида ваъда дода буд, ки аз Душанбе то Кӯлоб хати троллейбус мекашад ва Тоҷикистонро бо нахуду наск таъмин мекунад. Дар шаҳри Душанбе донишмандони Тоҷикистону Русия саҳми Александр Семёнов, пажӯҳишгари рус, дар таҳқиқи таъриху фарҳанги тоҷикро баррасӣ карданд. Александр Семёнов, нахустин раиси пажӯҳишгоҳи таъриху бостоншиносии Академияи улуми Тоҷикистон, аз донандагони хуби таъриху фарҳанги мардуми Осиёи Марказӣ ба хусус тоҷикон ба ҳисоб мерафт. Донишманди рус, ки забони форсиро низ медонист, соли 1958 дар синни 85 солагӣ даргузашт. дар Тоҷикистон бо вуҷуди пайваста қатъ шудани нирӯи барқ, осиёбҳое ҳаст, ки ҳеҷ гоҳ аз кор намемонад. ба мисли осиёби обии Нурулло Ҳикматов, сокини рӯстои Лучоби ноҳияи Варзоб, ки дар як шабонарӯз то 1 тонна гандумро орд мекунад. таи солҳои ахир дастгоҳҳои барқии чинӣ ҷойи осиёбҳои обиро дар Тоҷикистон танг карданд, вале бо ин вуҷуд дар баъзе рӯстоҳои кӯҳистони ин кишвар наҳои осиёби бобоиро ҳамоно ба кор мебаранд. барои дарёфти ахбору гузоришҳои аз ин ҳам бештар бо аксу видео ба торномаи радиои Озодӣ муроҷиат кунед ва ҳам ба саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мисли Facebook, Twitter ва YouTube ва замимаи махсуси радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.